намояндагони Русия, Чин ва Покистон дар Кобул бо ҳайати Толибон мулоқот мекунанд. Дар ин бора намояндаи ҷангҷӯёни Абдуллоҳ Муттақӣ дар саҳифаи Твиттер хабар додааст. Абдуллоҳ Муттақӣ навиштааст, ки дар ин вохӯрӣ аз ҷониби Толибон Мулло Муҳаммад Ҳасан Охунд, иҷрокунандаи вазифаи вазири корҳои хориҷӣ, иҷрокунандаи вазифаи вазири молия ва дигарон низ ҳозиранд. ӯ дар зери паём якчанд аксҳои вохӯриро низ гузоштааст, ки дар он намояндаи махсуси президенти Русия оид ба Афғонистон Замир Кабулов, сафири Покистон дар Кобул Масур Аҳмадхон, инчунин роҳбари намояндагии дипломатии Чин дар Афғонистон Ван Ю дида мешавад. ҷузъиёти дигари музокирот мушаххас нашудааст. Аз ин пеш намояндагони ҳукумати нави Афғонистон як қатор изҳорот содир карда буданд, ки яке аз он лағви баргузории маросими савганёткунии ҳукумати нав буд. Ба гуфтаи муовини вазири иттилоот Забеҳуллоҳ Муҷоҳид, радикалҳо тасмим гирифтанд, ки ба мушкилоти фаврии Афғонистон таваҷҷӯҳ кунанд. ҳамзамон Толибон ба такмили девони вазиронашон идома медиҳанд, ки ахиран вазирони савдою тандурустиро ва як қатори дигар таъин карданд. сарфи назар аз ваъдаҳои Толибон ва эътирозҳои оммавии мардуми маҳаллӣ, занон дубора ба ҳукумат роҳ наёфтанд.